ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам, хушомадед ба канали Фархад Медиа. Ва имрӯз барои шумоён барномаи Фархад Мулк Кичен як намуди хӯриши болаззат бо гӯшти индейка, яъне ки бо забони тоҷикӣ мурғи марҷон мегӯянд, баъзеҳо қулуқулӣ ҳам мегӯянд, ҳар намуди. Ва имрӯз хостам бо гӯшти индейка барои шумоён як намуди хӯриши болаззатро нишон диҳам. То охири видео бо мо бошед. видео писанд ояд агар марҳамат дастгири худро обуна шавед ба канали моён ва лайкҳои худро гузоред, дар зериҳои видеоҳо мо комментариҳои худро гузоред. Ва барои мо имрӯз мана гӯшти индейка, зира, переправи шашлични ва майонез бо ин соус тайёр карда тарзи бо маринова то духовка ва баъди пухтан ҳам нишон медиҳем. То охир тамошо кунед. Ба шумоён тамошои хуш. یک قاشق کمتر زیره، یک قاشق پریپراوه، باز 2 قاشق соуси мо тайёр шуд барои маринова. сал қабти гӯшта мекушоем. подносмо мондем, нағзака файлга печ кардем, ба 180 градуси гармӣ ба духовка мемонем. тамошобинони муҳтарам, манин боз як блюдаи мо индейка бо мариновати. тамошобинони муҳтарам, манин индюк омода шуд. ин ҳам хеле болаззат менамояд. дар охир тамошобинони муҳтарам, мана ин як блюдаи мо бо индейка ки бо файлга дар духовка пухтаем мана омода шуд. то охири видео тамошо кунед. агар видео писанд омада бошад, канали моро дастгирӣ намоед, ҳатман лайкҳои худро гузоред, фикрҳои худро дар комментарӣ нависед. ва шумо ҳамеша тансияту хонаводӣ ҳамеша саломат бошед. то рӯзи дигар хайр.